اساسیش همینه که لیمون به آب نموند هر یک مدتی معین لیمون رو به آب تعمین کنن یکم با آب تعمین کنن دوم از خیمیکات ها بسیار استفاده نمیبریم ما محصولات استحصال میکنیم برای استفاده بردن ارگانیسم خودمون خیمیکات ها قدی باید آموخته نکنیم میتوانیم از پروی مینرالی استفاده بریم ما خودمون آموختیم از تجربه کاری آموختیم از تجربه خودمون ما یگان متخصص نیاوردیم نمیبریم. نورعلی табаров 2 январи соли 1950 дар шаҳри нурак дида ба олами ҳастӣ кушодааст. шурӯъ шавқи соҳаи омӯзгорӣ баъд аз хатми мактаби миёна бо талошҳои зиёд ӯро донишҷӯи донишгоҳи омӯзгории тоҷикистон намуда соли 1987 онро бо муваффақият хатм намудааст. фаъолияти омӯзгориашро дар муассисаҳои шаҳри нурак шурӯъ намуда ҳамчун омӯзгори ҳалиму ғамхор дар қалби шогирдон чароғи илму адабро равшан намуд. чун аз суҳбати самимии Нуралӣ Табаров баҳравар шудем, огаҳӣ ёфтем ки ӯ то ин замон дар пешаи сангину заҳматталаб фаъолияти самарабахш намуда дар таълиму тарбияи насли наврас саҳми назаррас гузоштааст. соли 2015 раҳбарии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 шаҳри нуракро ба зиммааш мегузоранд. бо дастгирии фарзандони нексиришти хайрхоҳи соҳибкораш бинои дуошёнаи мактабро ба тарҳи наву замонавӣ ва муҷаҳҳаз бо тамоми шароитҳои муосир месозад. соли 2016 бо ташрифи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои нави муассиса ифтитоҳ гардида мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. хонандагон дар як муҳити зебову барҳаво ба таълиму тадрис фаро гирифта шудаанд. дар ҳамаи баромадҳои ҷаноби олӣ садо мезаҳад ки ҳар як ваҷабзамини хоназди ҳавлигӣ ё муассисаҳои таълимӣ ё корхонаҳо самаранок истифода бурда шавад. ин қаидаи замине ки мебинем ин барвақттар ҳамин гарбхона сохта шуда буду бо мурури замон гӯё ки аз байн рафта буд. муддати 4-5 сола аз нав хуб ҷоҳои нодуруст шудагиша ислоҳ кардем, дуруст кардем. дарахтони лимонро шинондем. мадан имрӯз ҳосили дода зад дида содем. ҳосили аз ин ҷамъоварӣ шуда баъзан дар ошхонаи мактаб каму беш мондагиша ба фурӯш мебарорем. оиди хароҷотҳои муассисаи таълимӣ сарф мекунем. Нуралӣ Табаров ҳанӯз аз даврони наврасӣ дар замираш ба самти замину заминдорӣ назари нек дошт. ӯ пайваста пайи кишту кор сабзу хуррам намудани заминҳои бекорхӯбида талош меварзиду дар замин кор карданро шуғли писандидаи хеш медонад. чароғи созандагию бунёдкорӣ ҳамеша дар қалбаш фурӯзон аст. тавре Нуралӣ Табаров зикр кард, лаҳзаи роҳбари муассиса шуданаш атрофи мактаб ба мисли ҷангалзор, хазону сангзор буд. дар натиҷаи заҳматҳои шабонарӯзӣ ва ба роҳ мондани омилҳои агротехникӣ тавонист як ҷойи ноободро боғзор кунад. омадан пок бида дарахте ки буд решакан кардем. ягон танамон айнол сар кардем, шинондем. ман имрӯз ҳосил додист. ин нукай, себи пешпазакай, себи беҳияй, зардолай, себи тирамоҳияй. масоҳати умумии муассисаи таълимӣ 2 гектару 0.25 сотик бояд бошад. ҳуҷҷат кардем. دیگه با اکثریتش جایی چیه کشت قدیم موافق نیست، فقط درخشمون دیگه اون طرف این همیقه زمینی کشتی وایده. از باغ مکتب میوه های گوناگون از قبیل سیب، خرما جمع‌آوری کرده می شود. یک قسمت اون برای مؤسسه تعلیمی برای آشخانه صرف می گردد و هم از گرمخانه، هم از باغ، هم از سبزیجات و میوه ها یک قسمتی همین مواد ها با فروش گذاشته می شود. واقعا نورعلی Табаров در راه تربیت شاگردان خود عمری خیش را صرف کرده است. او حالا از میوه های شهدبار درختانی که مدت طولانی تربیت نموده با کمال رسانیده بود کام شیرین می کند.